салом додаракон ва хоҳаракони азиз, ман Фараҳноз ва ин барномаи дар меҳмонии витамин ҳост. Чун ҳар вақта мо мехоҳем дар ин барнома шуморо бо сохти ҷисми инсон шинос намуда доир ба беҳдошти саломатӣ тавсияҳо диҳем. Ва имрӯз низ дустуракони зираку кунҷкоб ки мехоҳанд ҳамеша солим бимонанд, дар барнома моро ҳамраҳӣ мекунанд. Ва бояд гуфт ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо хонандагони муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 34 ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе мебошанд ва беед бо онҳо аз наздик шинос мешавем. Салом бачаҳо. Салом. Ба барномаи мо хуш омадед ва беед аз як сар шинос мешавем. Номи шумо чист? Номи ман Ҷасур аст. Ҷасур, шумо чанд солаед? 9. 9 сола. Офарин. Хуб, номи шумо? Номи ман Умеда аст. Ман 9 сола ҳастам. Умеда ҳам 9 сола. Кани шумо чӣ? Ман Сабрина ҳастам. Ман 9 сола ҳастам. Сабрина. Офарин. Хуб, номи шумо? Ман Абдулла ҳастам. Ман 9 сола ҳастам. Офарин. Абдулло? Номи ман Ясмин аст. Ман 9 сола ҳастам. Ясмин ҳам 9 сола? Номи ман Фарзона. Ман 9 сола мебошам. беҳтарин. Бинандагони азиз, чӣ тавре ки пай бурдед, иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо ҳама 9 сола мебошанд ва ба фикрам шумо хонандагони синфи сеюм ҳастед, ҳа? Бале. беҳтарин аст ва аз ин ҷо бармеояд ки суҳбат ва умуман барномаи имрӯзаи мо хеле ҷолиб хоҳад буд. Аз ин рӯ агар мехоҳед солим бошед ва дар бораи саломатии худ тавсияҳои навро пайдо кунед, пас бо барномаи мо буданро фаромӯш насозед. бачаҳо, имрӯз ман мехоҳам бо шумо дар бораи одатҳои нохуби инсонӣ ва хусусан худи шумо хурдсолон суҳбат кунам. Шумо розиед? Охир мо кӯдакон одатҳои нохуб надорем ку? Яъне мегӯяд ки одатҳои нохуб надоред. Бовар доред? Ин тавр ки бошад, кани ки ба ман мегӯяд ки дар хона шуморо бештар барои чӣ, барои кадом одататон сарзаниш мекунанд? Маро модарам бештар барои дер хоб карданам сарзаниш мекунанд. Барои дер хоб кардан дуруст мекунанд. Хуб, кани дигарон? Модарам маро барои ба тозагири оя накарданам ҷанг мекунанд. Чиркинак. Хуб, кани дигаронро чӣ? Абдулло, шуморо барои чӣ ҷанг мекунанд? Ман ҳам доими шустани дастаамро пеш аз хӯрок ва баъд аз берун баромадан фаромӯш мекунам. Барои ин кор доим аз модарам гап мешунавам. Маро модарам бештар барои нодуруст дар сари миз нишастанам ҷанг мекунад. Фаҳмо. Шуморо чӣ, Сабрина? маро бошад дар хона барои нохунхоҳии танам ҷанг мекунанд. Мехоҳам ки ин одатро партоам, аммо намешавад. Хуб, ана дидед, боз шумо мегӯед ки мо кӯдакон одатҳои бад надорем. Ҳар як он чизе ки шумо номбар кардед ва ҳама он амалҳоеро ки барои он шуморо сарзаниш мекунанд, ин албатта одатҳои нохуб ҳастанд ки хурдсолон ва хусусан кӯдакони ҳамсину соли шумо ба он гирифтор ҳастанд ва инро одатҳои чӣ меноманд? Нохуб. Ва фикр мекунам ки на танҳо шумо, балки ҳамаон нафароне ки моро тамошо карда истодаанд, даракони хоҳаракони азиз, шумо низ аз ҷумлаи ин хурдсолон ҳастед ки якчанд одатҳои нохубе доред ки ҳатто худатон дар бораи он намедонед. Ва аз ин рӯ биёед сюжаи нахустини барномаамонро ки духтур хола махсус барои мо шумо омода карданд тамошо мекунем ва дар ин бора маълумот мегирем. бо афзоиш ва рушди кӯдак аксар вақт дар ӯ одатҳое ба вуҷуд меоянд ки бо гузашти вақт агар ба онҳо аҳамият дода нашавад, метавонанд тамоми умр инсонро азоб диҳанд. бисёр аз одатҳо на танҳо аз доираи одоб берунанд, инчунин онҳо метавонанд ба саломатӣ низ таъсири бад расонанд. аз он ҷумла нодуруст хӯрдани хӯрок, бо мӯйҳо бозӣ кардан, нохун хӯйдан, фикратҳои зиёд дар назди оинаи нилгӯ нишастан ва ғайраҳо аз ҷумлаи одатҳои нохуби кӯдакон ба ҳисоб мераванд. рӯҳияи кӯдак хеле нозук ва осебпазир аст. ҳама гуна изтироб ё тағйирёбии муҳити кӯдак метавонад ба рафтори ӯ таъсир расонад. сабабҳои асосии пайдоиши одатҳои бад инҳоянд: изтироби шахсӣ, стрессҳои аз ҳадди зиёди эмотсионалӣ, ҳолатҳои стрессӣ, яъне ҷанҷолҳои волидайн, ҷудоӣ аз шахси наздик, беморӣ, муносибати нохуби волидон бо фарзандон, яъне шадидияти аз ҳадди зиёд, сардии эҳсосӣ, номутобиқатӣ дар тарбия ва ғайраҳо, набудани диққат ва ғамхорӣ, мушкилот дар муошират бо ҳамсолон. кӯдак инчунин метавонад ин одатҳоро аз шахси наздикаш
ё аз ягон кӯдаки дигар дар боғча ё майдонча қабул кунад. Одатҳои бад аксар вақт безараранд. Онҳо зуд ба вуҷуд меоянд, аммо агар сари вақт ба он аҳамият дода шавад, ҳамчунин зуд боз аз байн мераванд. Вале дар сурати пешгирӣ накардан, ин одатҳои кӯдакона дар рӯзгори минбаъдаи онҳо метавонад зарар оварад. Бинобар ин ҳам волидонро зарур аст сари вақт аз пай ислоҳи омилҳои ба вуҷудоварандаи одатҳои бади фарзанди хеш карданд. чӣ тавре ки мушоҳидаҳо нишон доданд, яке аз одатҳои бади кӯдакон ки бештари хурдсолон ба он гирифтор ҳастанд, ин хоидани нохун ва макидани ангушт мебошад. хуб бачаҳо, ба фикри шумо барои чӣ хурдсолон анамихел мекунанд, нохунашонро мехоянд ё ин ки ангушташонро мемаканд? сабабаш дар чи аст ба фикри шумо? шояд дар хурдсолиаш ин корро мекардааст, волидонаш ин корро медиданд ва ҳеҷ чиз онро намегуфтанд ва ин ба удат табдил ёфт. фаҳмо, фикратон дуруст. кани дигарон чӣ мегӯянд? ба фикри ман вақте мо кӯдакон аз чизе метарсем, кӯшиш мекунем бо ягон кор худро ором кунем. фикр мекунам сабабаш дар тарс аст. сабабаш дар тарс аст. бале, дуруст мегӯяд. зеро бештари хурдсолон, на танҳо хурдсолон, балки калонсолон низ ба анамин аз сабаби тарс ва ё чаре ки мегӯянд стресс, депрессия худашонро бо ягон кор ором мекунанд ва бештари бонувон бошанд, худро бо хӯрдани шириниҳо ором мекунанд, ки ин албатта ба организми ҳар як шахс зарар дорад ва ин низ яке аз одатҳои бад мебошад. сабабаш ки дар тарс гуфтед, ин ҳам фикри дуруст аст. хуб, кани боз дигарон чӣ фикр доранд? ман ҳам фикр мекунам ки бо ин роҳ мо кӯдакон худро ором мекунем. масалан вақте ман ягон филми даҳшатнокро тамошо мекунам, зуд ба хоидани нохунҳоям шурӯъ мекунам. яъне вақте метарседам ба фикрам? бале. хуб, фикрҳои шумо аллакай ба ҳам монанд шуданд, дуруст. ва кани дигарон чӣ фикр доранд? ман фикр мекунам ки бо ин восита кӯдак фикрашро ҷамъ мекунад. яъне чӣ хел? масалан ман вақте ба тахтаи синф мебарам, ин амалро иҷро мекунам. фаҳмо, яъне барои фикратонро ҷамъ кардан, ҳа? бале. хуб, кани дигарон чӣ? ман ҳам вақте ба худ боварӣ надорам ё ягон гуноҳ мекунам, то ҳал шудани он доим ё нохунамро мехоям ё ангуштамро. хуб бачаҳо, аз ҷавобҳои шумо ман ба хулосае омадам ки ҳар яки шумо ин одатро доштаед, вале бояд дар хотир дорем ки ин яке аз одатҳои нохуб мебошад ки метавонад ба организми мо зарари калон расонад. кӯшиш намоед ки аз ин одат дур шавед, вагарна метавонед ба ягон беморӣ гирифтор шавед ва ё он ки ягон микробу бактерияро зуд вориди организматон кунед, ки дар натиҷа чӣ кор мекунем? касал мешавем, ҳа? биёед сюжаи навбатии барномаро тамошо мекунем ва дар бораи сабабҳо ва инчунин оқибатҳои ин одатҳо ба худ маълумот мегирем. мехоҳед? бале. додаракону хоҳаракони азиз, медонам ки вақте шуморо барои хоидани нохун ё ин ки макидани ангушт сарзаниш мекунанд, шумо фикр мекунед ки ин беҳуда аст ва ба организми шумо ягон зарар намерасад. аз ин рӯ ба суханони духтурхола бо диққат гӯш диҳед ва фаҳмед ки ин одатҳо аз куҷо пайдо мешаванд ва ба чӣ оварда мерасонанд. хоидани нохун миёни кӯдакон яке аз одатҳои пангашта ба ҳисоб меравад. инчунин миёни онҳо макидани ангушт, кашидани мӯи сар, пой печондан ва ғайраҳо низ хеле зиёд ба чашм мерасанд. агар мо ба ин рафтори онҳо беаҳамиятӣ зоҳир намоем, мушкилот амиқтар меафзояд ва решакан кардани он душвортар мешавад. хоидани нохун сабабҳои зиёд дорад. яке аз онҳо ин тақлид ба аъзоёни калони оила мебошад. масалан агар модар, падар, бародар ё хоҳар дар оила ин одатро дошта бошанд, кӯдакон ки тақлид карданро дӯст медоранд, хоҳ нохоҳ ба ин кор даст мезананд ва он оҳиста оҳиста ба одат табдил меёбад. нохунҳои сари вақт ногирифта низ метавонанд боиси сар задани ин одат гарданд. ба касе пӯшида нест ки нохуни дароз ба кас нороҳатӣ меорад. кӯдакон низ истисно нестанд.
масалан вақте нохуни кӯдак дароз асту кӯтоҳ кардани он ба ёди касе намерасад, пас кӯдак худ бо ёрии дандон ба ин кор даст мезанад ва он бо мурури вақт ба одат мубаддал мегардад. сабаби дигаре ки миёни кӯдакон хеле маъмул аст, ин стресс ва изтиробу асабонiyat мебошад. вақте кӯдак дар чунин ҳолат қарор дорад, бо хоидани нохуниҳо ангушт кӯшиш мекунад худро ором кунад. бинобар ин ҳам пеш аз он ки кӯдакро барои ин амалаш сарзаниш кардан мехоҳед, волидон шуморо лозим аст сабаби чунин рафтор намудани ӯро бифаҳмед ва зуд онро бартараф созед. зеро ин одат яъне хоидани нохуну ангушт пеш аз ҳама ба саломатии ӯ зарари ҷиддӣ меорад. яке аз сабабҳои сарзадани бемориҳои сироятии рӯда, ангина яъне илтиҳоби бодомакҳои гулӯ ва вайрон шудани сохти дандонҳо маҳз оқибатҳои ҳамин одати бади кӯдакон аст. бачаҳо фикр мекунам ки пас аз тамошои ин сюжет на танҳо шумо балки ҳама он нафароне ки моро айни замон тамошо карда истоданд тарки одат мекунанд, зеро саломатии мо аз анамин гуна ҷузъҳои ночиз вобастагии калон дорад ва бо тарки одат кардан мо метавонем организми худро аз ҳар гуна вирус, инфексия ва микробу бактерияҳо эмин нигоҳ дорем. ва бачаҳо медонед чи боз як одати нохуби шумо хурдсолон ва фикр мекунам на танҳо дар хурдсолон балки дар калонсолон низ ҳаст, ин тамбалӣ гӯем ҳам хато намекунем. ин албатта бо достони ношуста хӯрдани хӯрок ё ин ки истеъмоли ягон меваю сабзавотҳои ношуста мебошад. хуб, шумо ба фикри ман розиед? гапи шумо рост. шахсан ман дар кӯча бо дастони ношуста хӯрокҳои тезтайёр мехӯрам. модарам барои ин корам маро сарзаниш мекунанд, вале чӣ кунам ки тоза кардани дастон ва антисептика аз ёдам набарояд. фаҳмом, кӯшиш кунед ки умуман хӯрокҳои тезтайёр ба монанди хот-дог ё ин ки ягон чизе ки дар мағозаҳо дар тезтайёрҳо мефурӯшанд, онҳоро аз кӯча истеъмол накунед. вале агар беҳад гуруснак мондед, ба ҳар ҳол дастонатонро бо антисептик тоза кунед ё ин ки агар антисептик набошад бо сачуқчаҳои намнок яъне салфеткаҳо тоза кунед ва пас он истеъмол намоед, то ин ки ба саломатии худатон зарар нарасонед. кани боз дигарон чӣ фикр доранд? ман ҳам доим барои ношуста хӯрдани мева аз модарам гап мешунавам, лекин боз дастшӯӣ аз хотирам мебарояд. фаҳмо, кани дигарон? вале ман як сол мешавад ки ба шустани дастон одат кардаам. модарам ёдрас накарда зуд худам бо обу собун дастонамро мешӯям. офарин, ин амали хуб аст ва ман умедворам ки ҳамсолони шумо низ ин амалро яъне тарки одат мекунанд, ношуста намехӯранд дигар, вале дастонашонро бе ёдрас, бе хотиррасон кардани волидон мешӯянд. кани дигарон боз чӣ фикр доранд? ман аввалҳо ба ин кор чандон аҳамият намедонам. муҳим будани тозагии даст гуфтан, ман акнун дигар ба ин кор аҳамият медиҳам. ман дар хона дастонамро мешӯям. дар мактаб ҳам муаллимаамон доим дар ин бора ёдрас мекунад. вақте ба ягон ҷо сайру гашт меравам, тоза кардани дастонамро фаромӯш мекунам. фаҳмо бачаҳо, тоза будани дастон ва шустани онҳо яке аз ҷузъҳои муҳими саломатии мо ба шумор меравад ва мо бояд шустани дастон бо собунро сармашқи кори ҳаррӯзаи худ ҳисоб кунем. аз ин рӯ биёед сюжети навбатии барномаонро тамошо мекунем ва дар бораи тоза шустани дастон ва безарар гардонидани онҳо маълумот мегирем. аз замоне ки инсоният арзи ҳастӣ намудааст, нигоҳдошт ва пешбурди саломатии ӯ аз гигиена сарчашма мегирад. гигиенаи шахсӣ маҷмӯи қоидаҳои беҳдошт мебошад ки иҷрои онҳо баҳри тандурустии одам мусоидат мекунад. аксар вақт бемориҳои сироятӣ дар натиҷаи бо дастони ифлос ба даҳон, бинӣ ва чашм даст расонидан ба вуҷуд меоянд. аз ин ҷуз ки духтурон доим таъкид менамоянд ки дар давоми рӯз ҳарчи бештар дастонамонро бо собун бишӯем, хусусан пеш аз хӯрок хӯрдан, баъд аз кӯча ба хона омадан, баъд аз қазои ҳоҷат, баъд аз робита бо ҳайвонҳои хонагӣ мо бояд ҳатман дастонамонро бо обу собун бишӯем. дар ҳолати риоя накардани ин қоидаҳо ва умуман риоя накардани гигиенаи шахсӣ инсон ба тамоми бемориҳо гирифтор шуданаш мумкин аст. масалан ҳангоми нашустани dastoну нагирифтани нохунҳо вақте ки таом истеъмол менамоем, дар зери нохунҳо ҳангоми ягон кори ҷисмонӣ намудан ҳама гуна бактерияву микробҳо
ҷойгир мешаванд ва дар вақти истеъмоли хӯрок марҳилаи такрорӣ ба миён меояд. яъне ҳамаи барангезандаҳои беморӣ ба организм ворид шуда сабабгори бемориҳои рӯда ё меъда мегарданд. вақте мо сари вақт дастонамонро мешӯем метавонем бемориҳои зиёдеро пешгирӣ намоем. ин гуна бемориҳоро ба истилоҳ бемориҳоидастони иплос меноманд. аз ҷумла бемориҳои сироятҳои шадиди рӯда, дизентерия, гепатити А, инчунин пайдо шудани энтеробиаз, аскаридоз ва ғайра. огоҳ бошед ки ангезандаҳои бемориҳои рӯда, микробҳо, вирусҳо ва тухмикир метавонанд дар объектҳои гуногуни муҳити мо муддати дароз боқӣ монанд. дастаки дарҳо, бозичаҳо, хӯрок, мӯи ҳайвонот ва аз ҳама муҳимаш дар дасти мо. ва ин боз бори дигар аз он дарак медиҳад ки дастони мо бояд доим тоза бошад. инчунин пеш аз истеъмол шустани меваву сабзавотро низ фаромӯш насозед. ҳамзамон ба обе ки менӯшед диққати ҷиддӣ диҳед. он бояд ҳатман ҷӯшонида бошад. масалан агар обро наҷӯшонида истеъмол намоед метавонед ба бемориҳои дарунравӣ мувоҷеҳ шавед. бачаҳо, акнун фаҳмидед ки барои чӣ дар хона, дар мактаб, дар боғча умуман дар ҳама ҷо ба шумо дар бораи тоза шустани дастон доим таъкид мекунанд? бале. акнун ман кӯшиш мекунам ки дар кӯча аз сачоқчаҳои намнок истифода кунам. офарин. дигарон чӣ? ман кӯшиш мекунам ки на меваи ношустаро хӯраму на бо дастони ношуста чизеро истеъмол кунам. офарин. дигарон чӣ? ман бошам ин маълумотҳоро ба дигар ҳамсолонам мерасонам, то онҳо низ дар оқибатҳои дастони ифлос огоҳ шаванд. бале, ин фикратон дуруст, зеро ҳар як инсон то оқибати амалҳои худро надонад ҳеҷ гоҳ аз он даст намекашад ва дастшӯӣ инчунин шуста истеъмол намудани меваҳо низ аз ҷумлаи он амалҳои нохуш ҳастанд ки оқибатҳои хеле бад доранд. ва агар шумо худатон донеду худатон дастонатонро шуста ғизоро истеъмол намоед, метавонед организматонро солим нигоҳ доред. вале агар бо ҳамсолони худ низ дар ин бора нақл кунед ва онҳо низ тарки одат кунанд, пас як ҷамъият солим ва обод мемонад. хуб, дигарон чӣ фикр доранд? тозагӣ гарави саломатӣ аст, махсусан тозагии дастон. ман инро хеле шуд дар ҷисми худам ҳис мекунам. яъне тозагӣ ба организми шумо фоида расонидааст? бале. беҳтарин. канин дигарон? акнун ман дар кӯча низ кӯшиш мекунам ки дастонамро безарар гардонам. боз мабодо ягон вирус ё микробча ба дастам начаспида бошад. офарин бачаҳо, ман хеле хурсанд ҳастам ки ҳар як шумо тасмим гирифтед ки ба тозагӣ риоя кунед, дастонатонро доим безарар гардонед. ва додаракону хоҳаракони азиз, шумо низ ки ба боғча меравед ва инчунин ба мактабҳо меравед, тоза шустани даст ва инчунин безарар гардонидани дастон бо ёрии антисептик, инчунин сачоқчаҳои намнок ки онро ба истилоҳ влажные салфетки мегӯянд, фаромӯш насозед. ва чун шумо тасмим гирифтед ки ба тозагӣ риоя кунед ва солим бошед, ман мехоҳам ба шумо дар бораи як меваи хеле ширину болаззат ки хусусан дар фасли зимистон мерӯяд ва ба организми мо фоидаи хеле калон дорад нақл кунам, яъне маълумот диҳам. шумо розиед? бале. медонед чи ба фикри шумо ин кадом мева аст? қулфинай вай хеле бомаза аст. қулфинай ба фикри шумо? бале, албатта айни замон дар бозору мағозаҳои кишвар ҳатто дар фасли зимистон низ қулфинайро ёфтан мумкин аст, вале кани боз дигарон чӣ фикр доранд? не, ин қулфинай нест. қулфинай дар фасли баҳор месабзад. бале, дар фасли баҳор месабзад, вале чӣ тавре ки гуфтам дар бозору мағозаҳо дар фасли зимистон ҳам онро ёфта мешавад, вале ба ҳар ҳол чӣ тавре ки гуфтем ин қулфинай нест. дигарон чӣ фикр доранд? ба фикри ман ин анор аст. барои чӣ? барои он ки фасли зимистон аст, дар хонаи мо анор аст. фаҳмо, лекин ман бояд шуморо каме озурда кунам, зеро ин анор нест. анор албатта бомаза аст, дар фасли зимистон онро ёфта мешавад, вале ба ҳар ҳол анор нест. кани боз ягон фикри дигар ҳам аст? шумо ҳарфи аввалашро гӯед, охир ҳамаи меваҳо ширину фоидаоваранд ку? хуб, ин тавр ки бошад, ман на танҳо ҳарфи аввалашро мегӯям, балки ҳарфи охиринашро низ ба шумо мегӯям. ин ҳам бошад ҳарфи аввалаш а ва ҳарфи охираш бошад не. ба фикри шумо ин кадом мева аст? ҳама даст мебардоранд, биёед бо ҳисоби се яку як бора
ин меваро номбар мекунем ва мефаҳмем ки ки фикраш дуруст аст ва киро не. 1, 2, 3. бале шумо ёфтед ҳастам ба шумо дар ҳақиқат ҳам ин афлесун мебошад ва онро ҳамагон истеъмол мекунанд, дӯст медоранд, вале кам нафарон ёфт мешаванд ки дар бораи фоиданокии он маълумот дошта бошанд. аз ин ро мо тасмим гирифтем ки ба шумо як бахши махсусро пешниҳод намоем ки дар он дар бораи фоиданокии афлесун ва витаминҳои таркиби он маълумот дода шудааст. аз инро тамошобинони азиз бо диққат бошед, зеро медонам ки шумо низ айни замон шояд афлесун хӯрда истода бошед. дар таркиби афлесун миқдори зиёди моддаҳои фаъоли биологӣ ба монанди қанд яъне фруктоза ва глюкоза, калий, магний, фосфор, калтсий, оҳан, нах, кислотаи лимӯ, равғанҳои эфирӣ ва ғайраҳо мавҷуданд. ба таври дигар гӯя он як анбори ҳақиқии витаминҳои А, B1, B2, PP ва муҳимтар аз ҳама витамини S мебошад. 100 грамм афлесун метавонад талаботи якрӯзаи организмро бо витамини S таъмин намояд. илова бар ин афлесун дорои флавонидҳо яъне моддаҳое мебошад ки афзоиши баданро танзим мекунанд ва таъсири антиоксидантӣ доранд. афлесун иштиҳоро беҳтар мекунад ва системаи масъунияти баданро мустаҳкам месозад. ин меваи ситрусӣ барои пешгирӣ ва табобати авитаминоз тавсия дода мешавад. ҳамзамон ба нафароне ки синдроми хастагии музмин доранд яъне доим худро хаставу камқувват ҳис мекунанд истеъмоли он тавсия дода мешавад. афлесун ҳатто барои беморони гирифтори диабети қанд низ муфид аст. шарбати афлесун дорои фитонсидҳо мебошад ки таъсири зидди микробӣ ва зидди илтиҳобиро дорост. ҳамчунин истеъмоли афлесун деворҳои рагҳои хунро мустаҳкам намуда фишори хунро паст мекунад ва кори майнаи сарро беҳтар месозад. барои дарди буғумҳо ва паст кардани таби баланд муфид аст. вале бояд гуфт ки афлесун меваи ситрусӣ аст ва метавонад сабаби пайдо шудани аллергия ва хориш дар гулӯ гардад. бинобар ин агар шумо аз афлесун ҳассосият ё ки аллергия доред беҳтараш аз истеъмоли он худдорӣ кунед. тамошобинони азиз, чӣ тавре ки худи шумо низ шоҳид гаштед, имрӯз мо кӯшиш кардем дар барномаамон доир ба одатҳои нохуши кӯдакону наврасон ва ҳамзамон баъзан калонсолон ба шумо маълумот диҳем ва оқибатҳои онро низ бароятон пешкаш гардонидем. умедворам ки шумо бачаҳои азиз ва ҳамзамон ҳамон нафароне ки моро тамошо карда истодаанд тарки одатҳои бад мекунанду шустани дастҳоро сармашқи кори ҳаррӯзаи худ медонанд ва ҳамзамон ба тозагӣ риоя намуда ҳамеша солим мемонанд. инҷо барномаи имрӯзаи мо низ ба анҷом мерасад ва дар барномаҳои минбаъда кӯшиш мекунем то ба шумо маълумотҳои гуногун ва ҳамзамон фоидаоварро пешкаш гардонем. хотиррасон мешавем ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо хонандагони синфи сеюми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 шаҳри Душанбе буданд. то барномаҳои навбатӣ худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед, ҳамеша солим бошед, зеро табиби ҳар як шахс худи ӯст. мо ҳамаи шуморо дӯст медорем.